санаи 3 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон маросими савганёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Ногуфта намонад ки интихоботи президентие ки санаи 11 октябри соли ҷорӣ баргузор гардида буд, номзади ҳизби халқии демократӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 92% холҳоро соҳиб гардид ва бори севум аст ки ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон менишинад. дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт тамоми омӯзгорон ва донишҷӯён рафти ин лаҳзаи таърихиро ба воситаи оинаи нилгун тамошо карданд ва аз он ифтихор менамоянд ки чунин роҳбари оқилу дилсӯзро интихоб намуданд. имрӯз дар санаи 3 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон маросими савганёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. мо омӯзгорон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории ноҳияи Рашт шоҳиди ин воқеаи таърихӣ гардидем ва бо боварии комил гуфта метавонем ки мо дар оянда бо сарварии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо комёбиҳои зиёд ноил мегардем. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш!